заряд гирам. Наҷунбонамша ки бои ҷунбониша заряд намегирам. Ой, чекимай o'zim гирам. Ama listeyi hamca şmediyim. Просто капец. Бо салом, короче, маълимаи Дилафрӯз занг зада буд. Эфира киштим, маълимаи Дилафрӯз занг зад. Фуруғи супи доной буда, намечи чи буда. Короче, инҷа ман қаҳва зафраз кардам. Бо даҳтон гап надорам, хаф не. Ин ярех салом алейкум, модари Амина Тинҷи. Детский канал созем Тенҷин. Странника ман авомадаги дастам. Орзу салом. Аккаунту ному аҷоиб зиёд шуда. Не, ин ярех фамилия грехт. То манҷа рамнали омададам, ман гуфтам манҷа бешитам дар ин вайсиё тамом. Раҳмат, раҳмат. Биёед инҷа пида духтаро. Инҷа ковобдар. Немилистошон аз машмода нишонтиём. Мида куча рост меянам хали каҷалла албаста ираиҷа дамоде. Нами ина гуфтем. Каҷалла. Овод мерезам. Худона нишонти насиби ягон дафъа. Ягон видеои ҷилка мақул нашуд, чӣ маълум аст? Не, фуруғи суби дар худмонам дар ташвише. Фуруғи суби доноя гуфт, Шарафа ҷавоб додум, Дилафрӯза ҷавоб надодум гуфт. Камтар дер меояд, барои ташвиш наша, гуфтем хай маълум. Даштаем ки рамада пагаштем дар ғарибиё серкор. Фаҳмон. Чӣ гуфта медонам, ирӯз видеода чия оғози конкурси нав ама вай мондагием пасдӯқшу дидам дар бозор даромада будем, видео кардам, сетаи ҳаваё мондаги. Алчи хай бо мебинед чи. Усмон Шериф, салом алейкум. Интересно, ин телефон дар ҷо монем ки хрема. Ҳамеша ма дар бирем телефонро дар куҷо монем. Шумо замина тамошо накунед. Теҷи Аминка салом. Теҷи клич дошта. Биёед на пицца. Теҷи Аминка навай хоб фестагида, ира ман медонам. Как раз барои худат кофе. Хоҳари ман дар конкурси руқия иштирок дорад. Спонсорай дар конкурси руқия. Ман ҳам газонам, ҳам хӯрам мумкина. Как всегда, куда хоб кардистам. Бечора. ба фикрам ҳамия Тоҷикистон намедонад ки пицца бояд хамириш чӣ қадр тунук боша. Пиццаро бинед чанд қайр. Шумо дар ҳамин Россия боша медонед ки пицца набояд ин қадар ғавз боша. Дар пиццаи Тоҷикистон вай қарои кунед. Нагуфтам моли хова Фирӯза. Фирӯза ровно соати 12 мехезада. Ман медонам барои гуфтам биё кофе, на пицца. Парвиз, салом алейкум. Канали хоҳартон чия Усмон Шериф? Ягон пухтупазай?
феврал да сар мешава апам пиццои бибиру пицца нест салом хоча ҷун салом сабр чашмо апас чанди налог басиам блогеро намедоне не намедону оли накадиан оли баъд документ нависям документ да парламент вая мебина тасдиқ мекунад ана европадам аиша пицца тутнука ай дита чапоти айда ва болош ҳаму чизи чораш чой хурдестам мега аминка кафе лаҳза вуҷуда ман ҷои душови мерам духтаро бисем февралда духиёи ма пена дига чизояш акция шудагӣ ки хоҳиш кардан дора ҳой бегем не пожалеете советую это где мешад соос конкурс кай сар меша ҳамин рӯз конкурс сар мешавад салом апа хозият худо шуморо нигаҳбон бошад ҳамеша пошти иштиётон раҳмати калон фариева фарза аминка чӣ хурдестӣ бутерброд мгу бо меги дига теҷе нарем налог мебандам гуфта мегӯи фирӯза ака ҳами 1 миллион подписчик дора айоли корш бисёр ай мгу фамидам значит лаҳза ҳамун ориентираш ҳамуҷа буда дар шумора спонсор инами конкурси гузашт каналаш аппликатсия фаҳмидам аппликатсия мешавам яке влог мебуд чӣ буд бефоида буд дар спонсор аппликатсия мешавам аму паркинг рафтагим худи паркинг медоне чизи ба маза дошт деҷа салом алейкум паркинг вай ба маза дошт чӣ меган шумо бутерброда чӣ меган амаки европачо сендвичҳои ба маза дошт дида салом овозо ҷиқидам ман мепазам худам хонада чӣ хеле форам тесташ омадим мепазам шумо файрод мекунам гап нест гудактахол кӯли сабр чой нон каша нахӯрид ман ҳана шумо бовар доред фирӯза сарихеза каша паза ҳам хе ба маза мекунам гап нест 90 чандум одам буд 6-7 одам омад пицца мепаза файрод мекунад духтаро ҳаёто наброя аминка гурим ё хӯрим аминка хат хато менависа ӯ да бахшандая мо уже 1700 бор гуфтагем ки аминка хато нанавис инҷа бефоида ида гуфтам фоида надора ида гуфтам ина як дадига мехӯрем соат чанд аст блюда салом алейкум ҳар рӯз мепазим кампир каша мехӯраку дурӯғ рангу як кашаро мепази да холодильник мемонӣ чанд рӯза қайқай мекиша намекунам хобе то баи дандон провардиса ғам метиям ман ҳайрон мешавам чӣ балаек намемонем камбалам барои аминка зинда боши чиқадр духтари зури не мара 66 ё 88 гуфтаги уже пешакӣ гуфтаги аз чӣ дагане ман хом навай одам бохурсанд шудам 90 чанд дарастем ман да калидор хондагим барои мехӯрда бахшанда гуфтестам фирӯзаҷон салом бо хабар карда будам ку чӣ фаҳмидем якум лайка худ монда будам мега неки ҳамун паркинг чиқа қиматаи чизошон мара ҷиянам акай манҷа гуфт мерем сендвич хӯрид далер гуфтам пул дорем ма 100 сум дорем тамом мераса гуфт рафтам я лимонад я сендвичи гирифтем 100 чун чанд сум шид
دیگه بوقت مورا نمیخونیم ها قیمت خودت جانی چی بگم بخون اوکی ببروی میخوام که لحظه نرمال نیم Assalomu alaykum va rahmatullahi va barakatuh, дорогие друзья. Мы касационные процессы меша пенза чхешму дандоно чхешит. Ай пенза набин бо ам плейлист дают мераса. Миона нархоша хамо сабр зуркум изгоджас. Самое похоже на детский диван то на их хардем. А султан Кабир не советую Рахмон. Машал дилафру захарим маша джона мегля. Не качество да чиёш сафедакора мегиан Рахмон чиёш кор намекнам дасткашакош уже вайрон шудагиан. красавчик салон мони охи фаромӯш накунед пензарам мебин баъда ёдам мераса охай фирӯза имрӯз ден раждани апай хосият бошад ташкилӣ дар не ден раждани ман хун тоқа штагим диля я пицца кардам тоқа нагам бечора ничи надорам кофе асан мехӯрам ҳола жда дорум рамунали манижара ден раждани ман баъди 9 рӯза манам дар спискатон нависед сад шавад ё насиб равем гап нест аиша 98 олди кас дига басад апай ҷунсозе меша бора ман дер кардам муқай дер накардем муҳиба салому алайкум зуднос қай буд 11 намедонам мега секрет мега ма эфири часидаги 6 кофе чун хунук шуд ман кофе хунук алнаас мебинам шумо медонед дар душанбе ман надидам кофе хунук ина дар европа дар магазино буд ку фақат мехаридам халод кофе айҷо заморожениё дар иҷа нест кофе хунук даже ами супермаркет меравам пайкарку кофе хунук мана мебинам апа дила чанд рӯзаи кофтесаи ден раждани кай боша 11 феврал рӯзи 6 ихтаро медонед чӣ хелай инами январ тамом шид сар мешавад ден раждани мо 30 январ рағмунали 6 феврал фаромад 11 феврал ма 11 март дилафрӯз 11 апрел шараф 11 июл маша ҳам камера мо меҳмонӣ дам лола салом алейкум бомаза салом пензаҷон шафоат ёди худо салом алейкум маҳмуд одинаев салом алейкум созен тенге нуҳум чандум мешавам олия чӣ мегуфтам амира ами духтари мара гиравашан ай соф хол надора баъд як хол мекунам баз дур мехеза ҷина соати 4 хеста 4 рӯз 8 сар хорафта 4 рӯз хеста чӣ позе кати хол буд аммо позаш кати рафтем бедошта хосият болоро хол набромада ягон чида боломада кани чат видно все сообщения кунам сабрам хотел илтимос ҳамин блогерора як ҷамъ гир кун бифаҳмон бахто кадом рӯз ту блогераи тоҷикора маҳкам мекунад калонашон ба ҳамун бумагаҳошон кадом бумага надидам бумага сабр несте кофе силдом не кофе инами замороженный тайёракай куна мехари хали неста качпапа ҳеҷ ҷо намебарам рӯз аренда дошт ман корома тестара кардам дар кӯча мондам рангдеуна ку ба ҷо омадам ҳаёт шуда наргиз салом алейкум 11 феврал зебохон модари миллат салом ҷико безушди ҷония тарафои урсуто хурохе чипа нестай амхали кофе намедонам саша шутум ки хок нане ки ай мада шура моро бам тариф мекунем апаҷон амиш мода ҳавас мекунам намедонам чӣ ба хушрӯен ба сабаби нехушу нестам ба дараҷае ки савод мехом дошта бошам саволое ки вақте метием ку маъмуда ҷавоб намеом масалан инами ман саводум да чиста масалаҳои чӣ бигӯм нами кулинария ҳам хеле чизҳо чун бешвай ростӣ мегӯм бовар кунед нӯҳ мешавад пай фирӯза манту салом сумая салом одам салом алейкум сестенҷе апаҷони садаф хай таҷпапа дераждани надиди ку видео накарид напартофтам видеошо фаришта фирӯза салом сози аминка назай аслан салом алейкум айшумо соли тавр ҳар моҳо айморо бинем ка 15 январ духтарам 25 ҳеварам 27 ҳеварам қайним
аниса мегапай зебо созена маска рафте чида мода ало накардем я ҷо мешиштем оғло фирӯза мебурд актон ташкилем зебо чӣ ба хушнустем ба 5 таваллуд кардан беҳтарин чӣ ба 5 ман 6 талабшита таваллуд кардагиём кира ётон бироварда красавчик пензаи шумода дахл надорад эхле соати 3 ма кор дорем як нуқта бас аст. Салому алайкум. Спонсоре на як нуқта бас аст. Шумо бозии сар мешидагида спонсор ма даже намедонам хабар ключтим ба фикр мекардам спонсоре. ой бахшиш фаромарза ҳисоб накардам. куртаҳо салом сӯстенҷи дилработ салом алейкум. Я чинески мана хамону янги манҷаву хатишмо гаузану раҳмати калон вот наша пицца. Музыкада гап нест. мегӯям ден рождения кунем вечеринка кунем дар онҷо видео кунем партон кун бо ами вечеринка изон намекаше бо мегӯм бе накунем да цирк ждан дорум манҷава наушкия раҳмоналира амина мегӯям бо ман канал кушоданем то зоидан ман нишон метиҳам нишон тана якум беши то рекорд мезанем анкука рекордам намезанем же у духтара ки буд умеда нишон дод дивер кади апа хуса давлоготун дига мискори зик намонем мухмонда аз ғариби зиғ ягон бисёли монем гап нест манҷа точно як соат дер мекунам макияж куҷой рафта либоси индиски либоси арусии ҳумайрора мепӯшам ашмода нишон метамоле фотосессия дорад дар пеши мачити сафедаи кӯна наво пӯшидам бисёр бахтоя хелоша видеошам мебурад наво меги ба қиср тамошо кунем мебинем бо ҳаму таъриф бо ҳаму бумага бо ҳаму картошка пиёз бумага дар ки мана дидам морам бумага мехарем меги дар распаковка чек ма бумага нишон намедиҳам ҳам вечеринка изо намекаши ханде охам хеле анолиё ман реальни жизнь манчон ту миё сар мекуна изо намекаши шашта кудак дорем майли неки аби косметолог чида мерем манам хеле чизоро бар мебинам наоборот фикр мекунем ки рӯотон безибтар мешавад бикунем вечеринка одамо гуфтан мегирам абаҷон чида арзон ҷамъ мекунем конкурсода зиёдтар ҷамъ кунем падаркои зуд монем зиёдтар ҷамъ кунем ҳичка подписатсия накунем вай блогерда ҷаврай падаркаи зуд монем ҳичка подписатсия накунем мисол на як нуқта бас аст 220 сомон метиҳам 300 подписчик мебиёяд 100 тай дигаш мерад 200таш мемонад як қисми 200 сом ҳо стоитай неки 500 сом ай гирем ақаллан 500 подписчик намебиёяша чӣ дар кораи ида ҷавр мешавад мара баъди ӯ ҳақорат кунад биним буроям питсае ки ашёҷами як нуқта бас аз харидама ҳам харид кунам ман ҳамуро ашёти оам қатъи нигоҳ мекунам 300 одам 100таш мисол баравад 200та расми ҳамин мардакда ҷавр намешавад мисол ба бига ки чӣ омада кам омад ба мисол мехезам мегум картida ясми омадагия чем зора кардам дар эфиро ира мисол чӣ намешавад ма сар ба як навор мекунем и дафъа дар хонамон ҳичи надорем скреда баҷо меша сари гапоя дигарто намехонам урӯз як коммента нахонден хафа карден ма кардома красавчик каналро фурӯхтен хиёмай тоҷикистона каналмона фурӯхтум ку тоҷикистона инҷа ба кучида рафтестен чира гуфтестен
ҳумайро шудора ҳо наход мо подписчикои ясумида қадр дошта бошем. ясумида ҳамура бо ба зорамаш мора зора мекунем ки илтимос цирк даём илтимос канали як нуқта баса подписаться кунем ино спонсор ҳамо падарка метунем киш мо ясуми анде подписаться кунем. мардум ҳамҷа ягон тарафаи кӯбеш ҳастем фаҳмо ҳама як сума бояд тоба ҳумайро куртаи сафед задам не куртаи индис кирам харда буд як чанд амуд курта дошта амун куртаошо даже як бор напӯшида як суми вақте ки ман блогеро қатъи мисол отчёт меспорӣ танеста ки сумиро бугирӣ бугӯӣ конкурс сар шид тамом то конкурс тамом шид давай бугӯӣ хеле неста ӯ бо мепурса чанд кас мада мебиёя ки ягон кас тамошо мекуна мара шумо худо ман пулои вайро мегирем тамом давай дастидания салом мерс мегӯем ки каналатонро фурӯхтем зиқ шудем худо матоҷитон кушида рафтестен не канал мафурӯхтем амин соҳиби канал занг зад баъд як ҳафта бо даёдш раст мега ки эфир кардасам гуфтам майро шу кард красавчик шумо айкӯи беш зан ҳастед лола мега мерс салом ясуми мегӯяд манда сахт мерасад шумо бояд сахт нарасад е отчёти мая барои мин ман наметавонам ай блогер 5000 бигирам умайро ҷаном баъд мисол ба ӯ одам 200 одам наравам арзанда конкурс дораҳо духтаро кадоме мехоҳад подписчикдан кардам канали арзанда равем дар тоҷикистон чӣ насте конкурс анда чампулай мардум чампули боша конкурси арзанда ба фикрам хато накунам аниқ намедонам ба фикрам ки 2000 рублай вход да ҳамҷа шукадаги не да германия ба ман мега ки ту хусусият фармӣ меши инра ман иқаша хурдам во наомадисам бо мана пеш мондагӣ боша ман хурдан мегирам 2000 рубл инам табқа набирам хамонам шумо ҷа ҷора бинед чӣ гапе 2000 рубл ҳам пиццаро чанд сум харидем короче нами пицца кофе кола 58 сум шид ман 70 сум додумаш 10 сум зачи 2 сомон ман эти қарздорум коли вақти рафтан даёдам расад 2 сомонум вроде дар лист намондай ҳайдарбек салом алейкум аз ҳумайро гап зани дапа духтари хушувайк буд на ҳумайро шавҳар кард 18 апрел туй дошт фирӯза ҳафизова бояд германия мерафт дар туи ҳумайро баромад мекард коронавирус шуд фирӯза ҳафизова нарафт туям нашуд туи ресторан нашуд баъд тобистонда июн ё июлда туи майдача шид дар хона шид барои ки карантин буд ку ашо салом чафома чақа ҷӯшида может меканем зарядникша призои арзанда чия оли ба спонсор ҷамъ кардиса ба фикрам 2000 боша ба хайрай ку бошад ба худо ҳама хар хинда чахари меги сабр кира баъд бибини рост рӯи рост бугӯ кира баъд меги кадом канала ҳамра конкрет набугӯ ясмина салом салом ҷина як видеои арзанда дидим дар як видеош 3 бор пеш треза рафт омад видеош тамом шуд трезаш мара мақлай хел дора ку трезаш чӣ дора градуса мега юсуф салом алейкум оли ном таълиш накард ирӯз конкурса юсуфа салом рӯи и каран сиёҳ ки ай туй монда мега як нафас нафасам як клич сиёман добавид мадиратра кавала канали хумо неста ай кӯмеш районош сабр ҳеч кас шав фақат хандидем худо хушбахтиш шав да куҷо эфира биги ман бекору медурам ман то сара гудак буд мекунам
محمد سعیدов سلام علیکم. فخرالدین чувак خیلی میگم نه یک طیبه سلام مرا در گرمانیا شو دادن پاهم. چخالی کنکورس با اینه می подписаться کنین да نه. Терезай моам градусник дор чанд қашид айси поён намеша. Минуси ё плюсай. Рост мегум чӣ механди админка? 25 лайк. Салом алейкум апа хушад зебо тв канали ки бо чӣ ключ дошта боша. То ба ёду мебарам ман барам балан хандисам. Ай ма буд чӣ ба? Солидарность. Ман добрая душа шдагим. Аиша не ако сабрами конкретно намша бигӣ номша кадо миша не пенза ином хали ахсона мета абдуҷон шарипов созен пенҷе гирифтем призотуна плюс айкуҷо минус аз куҷост ман апа хозир ман зан ҳастам беҳтарин иҷа ҳама мушт номаш шувошу бачаҳошон хатиар ма уже мухташдагим Юсупова кида овоз кадоми блогер маъқулатона ҳамн галочкара бичиқи усмон мега мо 50 градус будем динавоз сабр кун кускай сар меша ҳамин рӯз реал нукта сеюнум ҳазор подписчик дорим машолло ай куҷо ёфтишон хол дорум та не ой пага ман имрӯз рафтам миксиротон дамҷа мондагӣ аниса рост мегӯяд шафшаф нагӯ шафтоли бурхира бад мебинӣ бо мои қадига дар болош ов мечем руған мерезем алов мехнем видео арзонда чуманан фақат сиёвуш нилуфар мега мера балкон мера кухниш ҳайва влог хонагӣ худ аво хона сиёвуш нилуфара духтарои қа бесавод менависен мактаб нахондаям чӣ хел кӯдакутон дарс странник шумо бовар мекунем ман мисол хай журналистика туда-сюда ҳама чи басаводона ура ичи ман корректор кор мекардам мехонида хато наравада ҳамон журналда хато наравад як уй зада ягон чи ман ҳам басаводона менависем ку намедроям тамошо намекунам маҷбури ки адам хеле бесаводона салавҳа нависи ба бидроям бовар кунем апа хусад наген ки бода мерверем не цирк даем не ки манижа зура эроз ҳамҷа ҳама занаку мардако чӣ кор мекунанд иҷа интересно иҷа ҳамаш занакоа ман якта подписчики мардак дорум я фикрм ёдита сайта муслим даудовай спонсори бечора салому алейкум 28 минут яке ман ягон чи кардам ай конкурсон баъд мада роӣ мекунем ба россияра не роӣ намекунем хеч тавортона мегира ами салом мегирам пенза модари сумая гуфтаста хотият аминка самира ноза модар таҷа тридочинги беҳтарин ихлогами бадтарино амир мега кани кида беҳтарин пенза модар сумая хотият аминка самирара намедонам нозара медонам модар тридочинги беҳтарин занҳоа бад оилаи тоҷик стора фаҳмо мо гуфтастем ки гандаш ё гӯшт биҷонш мекунем ё пиёзсӯзакш мекунем бургер бургер дажда дорум оз мебурома чӣ кунам хеле район нест ман наушундестм чӣ папа дар инстаграми худат нависта хонен илтимос чӣ шумо навистагӣ ман нахондам сабр мо чӣ мега ба маза ман кай мебода бошам апа хусият намедонам охирон конкурса и моҳда модари тоҷик инаҳа добрый таксист омад баъди 1 соат дар куҷо дар куча меистодум ам қа соат шумо издиватсия дори ҳар диққати манижа биёин ами цирк дар шиштам қарздорум айнами питса раҳмоналӣ манам бурам эфиртон мабуд кардам ба ягон апа блогерша туҳфаш мекунам гап нест итари боша дигароша ифлосак мегирин сабр не сабр бугу ака номша салом я пахосият я тон подписчики мар доред мо ҳама ай каналои шавҳаровон подписа кардагем охир ҳамун каналои шавҳарото не ки шавҳарото тамошо намекунад шумо тамошо мекунед манам ай каналои раҳмоналӣ да ҳамон подписация кардагем тар мега ҳамё ки да ма меброяд
همه فهمیده خلفه همه کیم دارم میبرن و میگن که ای ما یودا پاتیسا تگم کلا کل چیکش کش میگن نفورته کی باشه هم چورزانو زده بوماگا نشون داده ما دیر کردم کی باشه تز بگه اج vlog mam poyandoza andoze Sabrina اومد یوتیوب poyandoza andoze در کجا بودی دختر Assalamu alaikum. Mama tezceke salam sesence. Mesh Sabrina چکش موقع کم نمو. خبر خوشیان. سلام مرا علیک نگفتی خفه نمیشه. ما خودیم کو. شاهنازه ما سلام گفتم شما نفهمیده. افیر پفتار نتاماشا کنی گرچنده که ایروز علاقه مش مورد سحر قد سلام گفته بودم. ویدیو کنکورس موندید یا نه؟ نه بگایی. نه رایان دخش دارم اینو میاد خشمون. شوهری ما میبینم آخه زورکی رنگ رامونالی زورکی میبره میگه همیو چیای ماده برو ماده استایقم با میگم که پس کردیم خاکم کل چی آنده کشی نبرو یا شروع پختن کو 5 ساعت میشه و دوشتی است در روی گاز میخریش دهانت میکنه باور که هم کبا مزه های میگه صبر که بوماگا گفته اکی ما بلوگر بوماگا نشون داده گفته گردم او نام شب بومو قد انیسه گردیم گفتن نام شب گو تمام همینجا اوزی حال ولش میکنیم نام شب گوی все доброе мамочка салом алейкум хонен илтимос файзигул ҳамиҷа нависен охи чӣ гапай файзигул таҷи влог мам салом хоҳарҷон шумо сӯзен тенҷен рост мо ай каналҳои додарамо подписка кардагиму да компютер тамошо мекунам компютерда нашидиса ягон чӣ карда мега красавчи шавҳари ман намебинам фақат мошини европа мебинам апай хоҷаҷон саломатиам хуб набуд дина омадам аз больница мега фаҳмо чӯ карден касал шудед ма теҷи аминка нағз медидем як рӯз эфир дошт духтарчаш гуфт магазин дуромад кӯдак чизира қапи тез кӯдак магазин бовард сунуш мега наказат мекунам нахуд кӯдакам хеле гӯйтоба вай аминка бизнесмени занако спонсори онамо хайрияҳо нахари кӯдака шарм борду бар ту аминка хосият бо як хилоч образ дода ина картошка найка суместа най пиёз рангаш хушувай чиво шакли кадом бошали қашимо мебинам ки страннику қабулсавуд будани ҳоли фарзандтон ёд метиҳен шумо иҷа ҳама як хел нест ку оли ма шумо сурача роӣ мекунам адмика гапаш нест роӣ куне фарух чемпион фарух чӣ шумо ҳар рӯз номтона алиш мекунен тенҷе бо кибу мага нишон дода апи пензанҷон нағзад шумо гуфтестем бумага кати рӯи столша тоза мекуна манижан арзанда як рӯз шуша да влогуш мондаи дроз каштаги ба худо ношукрӣ худои мерси шумо нигоҳ накунед мардакора шумо телевизора нигоҳ кунед онҷо телевизорам нишон додиста буд ку ма кадом вақте эфир будам шу мега бо раҳмонали бара раҳмонали ном када арои ки шумо ном яка раҳмонали бигиред абдулло салому алейкум охи дар инстаграм ҷои илтимос я минута дармоз кунем мурдамай гуфтама гап нест блогер бирен ку биковен видеото наку кадомтон ҳоҷатхона бумага нишон додаге ма точно ҳоҷатхона нишон нададам бумага агар да ароваи ашаном набоша ман нишон надам ама шумо ёд кардам духтаро иншолла аз ин рӯз ҳамроҳатон ҳастам видеотона ёд кардам раҳмат арзанда ҷош мега ай хона ба ӯ хона мушт сур мекуна муҳаммад мега салом ба янгаҷунам салом тортфас салом чашмо пенза рост мегум хай не ношибди чо худое сабр кишти ай ханда лола ягон бор рафтен аген куй беш хай файзигул чӣ гап пенҷи аст рост мега файзигул амҷа нарасе ҳамамон фаҳмем алиш намекунам ман зан астам аз шаҳри аси хабар аст агана ин дига фаррух будай бахшиш чемпион наргизхон зиёдуш охир замони модарира хато менависанд хутбаз нағзед апаҷон видеоҳои арзанда ягон маъне дора худо чӣ ба маъне надора аймада зиёдай подписчикор нач маъне дора добрая мамчика ибраташакуба и эроди гирифтагит сабр и блогерои худмон доим образда мебироянд зебуҷонов аз блоги шумо омадам честня да фаҳмо фарохи инҷа ма мемонӣ шидагим ҳамаи занако блогерои точкаро пас занистиян чуваки мадам заказки ма омадистам рамонали пул надорам хай биёй шуд тухӯрем писара нимшам ха мондаги унта ҳами бума нагуфта монда буд кино меҳамира да ҳамҷа гирифтан зебо мега сабр надоруме чӣ гап хабаро шуд дар ин қадар моҳ набудан ҳеҷ ҳами мисли ҳамун пештара чақчақ
اخون اینستاگرام تو مردم ای گفتن او همین جا نویسین چیه دو جمله شو نویسین امینه سلام میخونم نکی اهم بلوگ بزی چوش پهدینش مودا معقول نیسته وای ساومیسنی بلوگ میکنم خوی تو بای خزین یک کاری باقلی را یاد گیرین نمین زور گپ زد نکی شیش گپی زور خزه یک کاری باقلی را یاد گیرین бумага туалетная всегда на канале мама таджичка блогер бумага туалетная всегда на канале мама таджичка блогер канал сестора ман найдам ростига ма кай канал сестора бин ягон пухтупазой девонастым хали бо тхм веша кашана ча аппетитная булочка бо фатирош калмешкана фатирош қыр мрене майли ирус деш пага мемрим ирус деш пас не гап задистя хайпа мерам хона мажда дорум дам ҷиштам рамонали срочно биё соат 3 оҷа мерем саломат боше фарух апапули канала чико кадем хел кадам мошин мегирен аҳнаки гирен он чи ки меган ку ту хости ҳамон намешавад он чи ки худо хост ҳамон мешавад оилавида москва салом беном бенишон салом даҷа чика падаҷа чақчақ имен салом алейкум так что я хел чиркакутон аввал гавзамира ёд гирем баъд блогишайн номона биги охи мо фаҳмем кем чиркини хай ман попшивне ки чиркинайнайне мешумшонда стиралне вивичонам хеле чиркинския чиба арзанда навки ҳамаша нахонди ака чихе ман ҳамкори худмада пеши одамо хонам мисол гапи ганда мегам чихе мешава фахриддин мисол шумо ҳамсоятона метавонед я пеши як каси дига ганда биган шумо бигем ҳо гандаи ҳамсояи ман сиҳат шуда ма блогеро ягонча ганда гуфта наметавонам як инш ки мо масал як ҳамамон як коро мекунем димуш ин ки мисол ма худма болог гирам як каса бигум ҳо вай ганда вай безеби чихе мешава бахтовар салом алейкум хозият шумо ба ман бисёр маъқул ҳастед придочун ки ҳам зурнеким ҳами арзанда ягон каса маъқул нест ба фикрам маъне надора блог гош мега ина фикри ина одама кондистам ман мисол биненда хелада блогои оилаи тоҷик дар москвада ман маъқул нестам мисол меган хосият маъқул нест лақӣ дар кӯча мегарда як ҷода хосият маъқула як ҷода мавзуна маъқула ҳар ҷода ҳар касайда ана салом алейкум шумо подписчикои ман як мухлиси шумо аз барои алло илтимос хон як минута катимо сарф кунед мурда ай гуфтану ҳамишида бухон гап нест мехонам салом занҳои мусулмон чӣ боша мухлиси мода чӣ ёрдам дар кор боша шукри аллоҳ салом сабранги хилти кадомида қасд дорем афаҳмо ма як сол шудам инҷа дар янкарочи дар як сол амкал дигар шуда шумо тамошо мекунед бугӯш влогои соскна майли мегум ки ами як подписчик гуфт ки влогота соску ки тамошот намекунам шумо ба гап не шумо як бораи мамча чӣ хӯрдена па чун ҳар вақта ош не питса завтрак бад кофе нафортон тамошо накунед ҳар кас худишда ана мина гапта ҳар кас худишда тамошобин дорад гуфтестам ку як кас маъқулам як кас дигар кард сабр да мега як ключ де гап нест три сестрички салом мада шумо маъқуле раҳмати кало мариям дузанда салом диана салом нашукри маводам фақат иша тариф мекунам ин хеле нанависи ки скриншот мекунам рӯиш мекунам барои мин да дигар блогерҳо дар канали ма ҳарчи нагин ки ватро тез занг мезананда подписчикодан занг мезанам меган мавзуна медонед оҷа чӣ гап рафтеста меша соза равшан абдулло салом алейкум тортпас худо ба шукр созтар шудам саб рафта биёр канала бинам шуша ай маҷбурӣ тамошо мекунам ҳамон арзандара мега илҳомҷон нахоҳам ки канал шумо маҷбурӣ тамошо кунед 300 канали тоҷикия илҳомҷон сумая салом алейкум мо имрӯз 2700 шудем ку як меҳмон шавед 3000 шикунем канали пенза бре зайнаб салом алейкум апай хосият ман бад кунаму ту ба мукофот чӣ пасфар байнён ту чиз бугӯ рост мегам ман бад кун ту бад куни нагитсигир раҳмонали оз хай биё ҳола гудам кашлок дори озам ҷа кашлок ман бонам биним ман бигам ки действительно чансм дорум ту биё бирасози кати мавзуна рафта омад доре бале мада гап нест раҳмонали бо чӣ бигирам апай хозир ки мекунам хеле бигем кор надорам дига бизӣ мекунам скринош ҳастаи хайк намегум доим кардак киам хеле гап гуфтиян ман ки ту хайч гап не кас надорам ман беваи
заказ медоштим, медроном далечкаш чикай. Хам бумагашон кия хам бумага. Фаҳмолола бекори мухдадри хона да ғарибӣ. Илҳомҷон бо бидрои ягона канали тоҷикиай. Хай блогера номи салаватоно ба русӣ бехато нависен, ақалан ё тоҷикӣ нависен, ба худо шаҳрро медорум мехонам. Махд май навистаги шаҳрро медорум. Мегум ор хаб ягон аддӣ бина мега хосият девона шуда хел нависта. Биёен бинен точно маъқултон мешавад ёки срочно бидроен. Анан хеле иннода навистандарҳо ё дига хе намефаҳманд страни. Гапто нафаҳмдисам ай вақти кӯдакора. Биё брас гӯен устун шалая па хосиятҳо. Биё брас шуд апам хосият кайф худат ҳар рӯз кафе дай мо кай мем чешморо мебинем мехом тестар ам мега. Биёен охо миёен Сумая салом алейкум акай Насидин заказо ё миллионек. Тол биёя Насидин пул дошта боша. Мегум рамна бея каналам хали лазои гуворо кушем. Апа хосият спонсори кунем барои канали таҷмама. Чиқа спонсори кунем барои канали таҷмама Шаҳнозахон. Муфассал газанем. Духтаро ҳаматунда раҳмат ки пурсидед, бисёр миннатдор ҳастам. Кӯб гина пахозият бо мара нагин макачка мезанам ген Мариям хабар мебара. Аш ну да дилтон агарам хали боша ман намедонам. Ман нагуфтам ягон ном. Духтаро ки будаҷа ай кӯйбеш ятаҳой буген ҷавоб те илтимос. Ҳо спонсори розӣ Шаҳноза. Фотима салом. Ма конкурси апа хосият дидам видеои ура видеои кира канали худтон апаҷон эфиротон даже повтор тамошо мекунам раҳмати калон ба худо. Чанд кас мара мега эфирот тамошо мекунам ҳарун мешам мегӯям чӣ боша инем я бакал интерес набоша мегарем мо кор мекунем дар гӯш мо мемонем тамошо мекунем. Раҳмат Шамс пенза тоба мегӯи мардахша навдидай қачи шоколад. Ключ наметен чфанне ключ. Супермама салом алейкум. Ҳумайро Ахметовна салом. Ҷанг нашавед духтаро. Салом песа насози напаҷон беси ман пичоқ телефон макам телефон ман девонаe пичоқ шана мешава заряд надорад бисте. Бача тасташид. Апа ҷӯш даря чанд заряд дошта бошам 12 та. Шумо ба гап нест 6 та фарзанд доред успед мекунам 2 та фарзанд дорам вақти сархорӣ нест мега добрая мамочка. Инеме хабаркаш нестем ба худо болай хабаркаши гап нест. Босад я хелос кивира картошка гуфта. Сабр ки сабр аналитики ютуб мондан дар кора. Апа физа чӣ хел овоз метиҳан дар овоз битум. Апа хозир сабр мая намега видеоро гуфтиста. Ха шоколада сабр ки боша интересна. Сабр кира мега кивира картошка гуфта. Дарми сабр балозада ключ битен шуи ура биёра озиметин шуи кира ҳами эфир сар кунен апа хоза ҷанг самша сабаб дар чӣ боша намедонам охи да ҳами эфири ма ҳам тар мешава баъдан ма ҳар мебра просто мо адаби гап мезанем мада махула мега имел ассалому алайкум чиқад шумо кадом кафеташтаги биф бургер амина конкурс чӣ шуд конкурс бегае духтаро салом да ҳама ҷо одами ганда ҳаст амин мега рост айбой блогерро гуфтасе мумкинай гуфтан ҳо мумкинай ҳақорат набошад дига ҳамаи чӣ мумкинай. Ҳумайро ниндор нашида не ниндор шава албатта шуморо мегум рост шагазана пай хосият ҳамаи эфирои арзанда шумо да махфулай эфирош да успед намекунам нак видеошо ма тамошо мекунам барои чӣ ма шуморо мегум барое ки ма катипу мисол қариб 1 сола ки сар кадаги мада интересна ки канали вай чӣ хел пеш мерава канали ма чӣ хел пеш мерава барои ма тамошо мекунам. Фотима гадрои сабр брашуша биёр бинам ҳозир мебинам касеро салом надод салом як нуқта бас аст бидроенам як точка чара қилфага бичиқа намин подписат не савоб мегире 100 кас ақалан 50 кас видеош тамошо мекунам барои чӣ барои ки сарто бегам айшато сара бекорум ки видеои ҳама тамошо мекунам чӣ гапа коме бохчон шаёф чӣ апа хоза шумо конкурс карда да ҳамҷа я видео дидум шушкати кино мебина шоколад мехӯран ҳамора мега сабр номи канал медо шушкати кино мехӯран вай лола боша кино рафтеста будам аввал шуда будам намедонам апа хоза тозам эфиро ҳама хел меравад о амта ҷанг ҷанҷо муллои замонави медроям дига сабрина фатво метиҳани ями дига биги биё
من دیتی سلام اومد با نه مسلم داود فورمات sponsor نام شبکه گوش شکر سلام پاجان سوزن گودا کتون سوزن هسته همجا یگون کس اکراسنادر چخلی شهر اینا تیم قونا خردانی هم کو گازانی стоит или нет она к газани рона я евро 10 цент дайджа спонсор партияга ки Краснодар чхели шаҳр Краснодар стоит ҳамҷа хона харидан ё ки не кус хан кунем манҷа гуфти ҳумаро кӯдакдор шуд ку не ягон дугонаша гуфта муслим ман Краснодар да хона дорам ана странник странника як ключ метиҳем добавит мадрасра мекунем странник менависа шумо хушрӯтар мебинем муслим савол мегӯм ки кадом блогер кивира карточка гуфта ма точно нагуфтам барои ки ма кивира намедонам охирон бор соли нав дида будам то 4 дона харда будам муслим стоит ҷои зурай акмаматаҷига камтарак подробно бигем барои ки муслим спонсори канали мамая камтарак подробно гӯед барои чи стоит бахтои дам эфирои умаро кашал ҳаркар тобистон меҳранги салом гуля салом ҳама ҷои россия зиндагиш беҳтарин намегам ай новостройка сехонага харидагием соли 2015 страни ме кай шукада япа хусият кани гӯем тобистон шукад не умаро гуфт не умаро чи буда ман нафаҳмидам ман ҳар рӯз хати умаро гап мезанам Краснодар да зданиҳои нав ман рафтам тенҷа хай бачани Москва Питер нестай мешавад дигар шаҳрҳои сибири сустара азамат салом Абдукаримов Аҳмадҷон салом духтаро шумо медонед заряди ман чанда мондагия ӯз ман мегӯм 9 заряд Краснодар шаҳри хушрӯвай ман ҳамиҷа ина чандта Краснодар дамҷа буда хайрат ман киви нахардам оз бо мегуфтам критики ютуб сабр мара гуфтеста як хусият киви картишка ман недоб занам киви соли 93 дона 4 дона хардам ман киви намехарам қимата япа хусият мега охирон бор соли 90 харда будам ман нагуфтам нахардам ох киви ман анам саузай ку авақада дилм намешава харам қимата ята мегирам бо эдафску мегум мемонумша бовар мекунӣ мариям Краснодар ҳама ҷои Россия гармтар ҳамаи фасли сола дора мегам майли печеншир майли давай тани ҳама дуо ку барои ҳама лайк монед духтарои хушрӯ апада ягон сумшава равшанҷон да ягон пюре мегагира да ҳисоби холош рӯи равшан сафед ки пюре хара ба худо намехара пюре ин нависаги ман хонде надидам мумкина гуфтан айботона красавчик гуен мумкина биге мо жда дорем красавчик пока заряд намурда ҳамамона айбомона биге охи чи бигум меҳмонӣ рафтам дугонам хона хардаи ҷои зур мада маҳкул шуд мега москва ба осон нест хона хардаи як хонага қариб 9 миллион меса як рӯз хуруд харди ку барои ҳумайрора харидам ё харидани будам ба вай кӯдак накарда ё худ чихи ман хуруд харидам барои кӯдак харидам уҷада айчани москвада арзонтара хона мега маниш гуфт ки зани ануша ҳумайро дурӯғгӯ хай кӯдак кадиан нагуфта мегин гуфта беременнаям секрет назоидиан оли яксолӣ нашудаи туёи вайора чихи вайо мезоян мошалло табрик неша гап не страни не Краснодар да Сибир дохил мешава хунука гапои намӯзӣ неста гапои странник барои гармиш очам мега брем ҳамуҷа мега меваҳои кадом арзона паватанда мандарин 8 сомон 7 сомон тамом га ҳичи наравем мо омӯхта нестем вай маззаҳо да Краснодарова мо барои боду ҳавош ки мисли Тоҷикистона интихоб кардем барои зиндагӣ лекин маоши кам дорад минусаш ҳамин мега странник мегириш бо ба худат мегӯи оли нафордестай мемониш ва фикрам сев не севам қа қиматай ки якҷо сев нахарен секрет манижа дурӯғ гуфтае ки гӯш кунен гапоша Краснодар ҳози 15 гарма красав да Сибир дохил намешава хунук неста разбор кунед ой апе хусият хуруд ман ба заказ кунам та роӣ кунед мана фаромӯш накунед пештарак мегуфте барада чиҷи рафт нав ба дасти барада роӣ кардем пештарак мегуфте барада хади роӣ мекардам киви ман ба маъқул нест туруш мана маъқул аю қиматай киви бирем негу ман биремини не ки наз гудак дора гуфте ҳайрон шудем ки чихе вай гудак кана манҷа ҳамара палёни кардам оли манижа рӯзи трос сиёҳ мекунам манҷа зарядам да дигар ҷош
Ҳавочи ватанда гарм, чӣ гапай қурбон? Тинҷӣ? Раҳмати калон ба ҳаматон барои ҷавоб. Саломат бошед. Не бахту хунум несад, течкида гармай. Ҳозбестонки. Айда тамурзами одамо кузиштан. Чанд сомай киви? Намедонам, 40 сом будаги ҳамон. охир больница будам медонистам. Бародар чиҷе омада буд? Иқа қурут буда. Чанд сомай? Ман даже намедонам. Қурбон барои ки ман намехарам, медонам ки қимат. Хапне якас омад. Дудудум. Сояша бине. Бas сумкаи мара мегирад дар замин мекард. Биё. Гуфтам оли биёя. Ай кадом сум мегзарӣ? Охир гуфтам румсини одамо набоша. Охир румсини одамо наша. Может худит равнак заказ мекунӣ? Короче. охир дигар ҷой нест ба ҳазур шӣ. Дига ҳама банд буд, ман омада будам. Короче, одамо хай мегӯм. Ревнамон дига у чизар гӯштам чем точки майли. Ҳаматона хай мегӯм. Барои ки заряд телефон мужа мемра. Ки омад ман инҷа бошам, ман эфир хориҷ мешам. Не ман инҷа намуда Рамонали омад. Бо мошинда эфир мекунем. То на ҳозира шуда ҳаматонда хай.